дар донишгоҳи давлатии бохтар ба номи носири хусрав конференсияи илмии амалӣ таҳти унвони фарҳанги мутолиа омили рушди устувори ҷомеа ва инкишофи тафаккури эҷодӣ баргузор гардид. нахуст иштирокдорон аз китобҳои тозанашр ва осори пурғановати адибони форсу тоҷик ки ба намоиш гузошта шуда буд дидан карданд. дар ҳамоиши мазкур муовини раиси вилояти хатлон, олимон, нависандагон ва китобдорон аз шаҳру ноҳияҳои вилоят ширкат варзиданд. конференсия бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ва идораи рӯзномаи хатлон ба ифтихори эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли фарҳанги китобхонӣ роҳандозӣ шуд. зикр гардид ки соли фарҳанги китобхонӣ баёнгари аҳамияти афзояндаи китоб ҳамчун воситаи бунёди андеша, таҳкими ҳуввияти миллӣ ва рушди шахсияти комил дар ҷомеаи муосири тоҷик мебошад. ин иқдом водор месозад ки дар роҳи эҳё ва густариши анъанаҳои неки китобдӯстӣ, тарбияи насли китобхон ва дастрасии васеъ ба манбаъҳои илмӣ ва адабиёт пайваста сокинон талош варзанд. ҳадафи конференсия ин арзёбӣ ва таҳлили вазъи кунунии фарҳанги китобхонӣ, пешниҳоди роҳҳои рушди китобхонаҳо ва мутолиаи босифат, мубодилаи таҷрибаҳои муваффақ ва ҳамкории пурсамар миёни муҳаққиқон, китобдорон, омӯзгорон ва дигар ниҳодҳои масъул мебошад. дар ҷараёни конференсия иштирокдорон доир ба нақши калидии китоб дар рушди ҷомеа, бедор кардани завқи китобхонӣ миёни аҳолӣ, хусусан ҷавонон ва роҳҳои баланд бардоштани сатҳи маърифати китобдорӣ ибрози назар карданд. сокинони ҷумҳурии Бисхулои Тоҷикистон нисбат ба китоб ва китобдорӣ як эҳтироми хоса доранд. ба тавре ки ҳамагон медонем, аз ташаббусҳои бисёр оқилонаву хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомали Раҳмон, вобаста ба баргузор намудани озмонҳои ҷумҳуриявӣ дар самти мутолиаи китоб ва дигар соҳаҳои хоҷагии халқ ва ибтикороти бисёр наҷибу хиратмандонае ки имрӯз бо ташаббуси раиси вилояти хатлон дар саросари вилоят ҳамчун соли фарҳанги китобхонӣ эълон гардидани соли 2025 имрӯзҳо дар тамоми муассисаҳои фарҳангиву муассисаҳои таълимии ҳудуди вилоят баралло ба мушоҳида расид ва аз ибтикороти рӯзномаи хатлон ки имрӯз бо ташаббуси ҳамин ниҳод ин конференсияи бисёр хуб дар сатҳи баланд баргузор гардид, аз он далолат медиҳад ки воқеан мардуми мо, махсусан насли ҷавони мо ба мутолиаи китоб бояд бештару бештар рӯ биёранд. олимон ва адибон таъкид доштанд ки чунин ташаббусҳо заминаи муосир барои арзгузорӣ ба мероси фарҳангӣ ва таҳкими тафаккури эҷодии шаҳрвандон фароҳам меоранд. дар идомаи ин вохӯрӣ аз ҷониби сармуҳаррири рӯзномаи хатлон рӯнамои чанде аз адабиётҳои тозанашр ба иштирокдорон пешниҳод гардид ки ин қадами файзбор наврӯзномаи хатлон олиҳаи меҳр мебошанд. дар ҳамоиш беш аз 500 нусха адабиётҳои тозанашр ва беш аз 1000 адад рӯзнома ба китобдорони шаҳру ноҳияҳои вилоят тақдим гардид. тибқи иттилоъ танҳо дар зарфи як соли охир бо ибтикори аҳли эҷоди рӯзномаи хатлон 12 номгӯи китоб ба нашр расидааст ки дар самти татбиқи нақша чорабиниҳои соли фарҳанги китобхонӣ дар вилояти хатлон қадами устувор аст. дар воқеъ ин озмунҳо нишон медиҳад ки таваҷҷӯҳи аҳли ҷомеа ба илму адаб зиёд аст, чун дар мисоли озмуни олиҳаи меҳр бигирем, аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ беш аз 120 довталаб ба озмуни олиҳаи меҳр ворид гардид ки мо он довталабоне ки ба низомномаи озмун мутобиқат мекарданд дар саҳифаи рӯзномаи хатлон ба нашр расонидем ва пас аз анҷом ва пас аз баҳогузории ҳайати ҳакамон беҳтаринҳо муайян гардиданд ва бо тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ карда шуданд. ин озмун дар доираи соли фарҳанги китобхонӣ роҳандозӣ гардид ва ногуфта намонад ки ба ин ҷанбас намешавад ва озмунҳои дигари рӯзномаи хатлон дар ҳамин масир идома доранд, аз он ҷумла озмуни манҳи китоб ки метавонад дӯстдорони китобро ҷалб намояд.
дар идомаи конференсия фарҳанги мутолиа омили рушди устувори ҷомеа ва инкишофи тафаккури эҷодӣ маросими тақдими ҷоизаҳо ба ғолибони озмунҳои занон нигини тоҷи миллат ва олиҳаи мер барпо шуд. дар озмуни мазкур беш аз 100 довталаб аз шаҳру ноҳияҳои кишвар иштирок намуда маҳорати хешро санҷиданд ва беҳтаринҳо бо диплому тӯҳфаҳои моливу пулӣ қадрдонӣ шуданд.